ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Rule TJ. имрӯз пешкаши шумо як мошини фурӯширо мекунем бо номи Toyota Corolla 1. соли барориш 2003, объеми мотор 1.3 мебошад, сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передач бошад, автомат. нархаш 75 000 сомонӣ мебошад, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, занг зада пурсон шавед, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, ҳозир бошад як мошина обзор мекунем, нишон медиҳем. Corolla 1 комплектатсияш простой мебошад ва бампераш камтар кор доранд. Toyota Corolla 1 хто хеле ки медонед, мошини хубе. мошин камера задни ва вида дорад. марҳамат тамошобинони гиромӣ, салони мошина тамошо кунед. коробка автомат мебошад. сӯзишвории мошин газ, бензин. объеми мотор бошад 1.3. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. занг зада аз номи канали Rule TJ муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.